барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. салом дӯстон, аз сабаби серкории чандин корҳоро фаромӯш кардем ва аз хотир ҳам баромад. бисёриҳо мехостанд ки филми ҳуҷҷатӣ кунанд, яъне ки документальный филм мегӯянд. ёд буд, яъне ки падарашон гузаштааст, модарашон, бародар, ҳар касе набошад, филмҳои ҳуҷҷатӣ месозем. ё ки зинда ҳастанд дар ҳаёт, тарҷумаи ҳолашон як филми хотиравӣ оилавӣ аст ки танҳо барои шумо мешавад. аз ин сабаб тӯли як моҳ вақт ҷудо кардем ки метавонем бо шумо ҳамкорӣ кунем. марҳамат, шумо метавонед акнун дархост мекунед. филмҳои ҳуҷҷати падар, модар, волидан ва ҳар касе набошад. зимистон буд, ҳаво сард. писарчае ба дунё омад ки бар ӯ ном гузоштанд муҳаммадҷон. бо чунин падар, бо чунин бобо, ҳар ки наку ном зист, кас ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, мухлисони барномаи чашмаи умед. умедворам ки ин дарсе ки мо метиҳем, умедворам ки илме ки дар ин барномаи чашмаи умед шумо гӯш мекунед ба шумо, ба тамоми аҳли оилатон, ба хештаборотон фоида мебиёрад. ҳар як дарсе ки ман мегӯям, ҳар якти ҳамин дарсҳо мақсади асосиаш он аст ки ҳамон соҳае ки ман гап мезанам, шумо ҳамон соҳаба мутахассис шуда кор кардан тавонед, ҳамон соҳаба шахси мӯътабар шудан тавонед. якчанд намуди бизнесҳо ман гуфта омадам то ба ин рӯз, бо дигар чизҳоша гуфта рафтан мегирам. имрӯз як чизи хубе мехоҳам ки ба шумо бо пешниҳод карда гап занам. як чизи асосие ки барои ҳамаи ҷамъияти мо беҳад фоидаи калон мебиёрад, барои ҷамъияти мо як дигаргунии хуб месозад. якташ ҳамин аст. ахотир набароред, агар ки шумо ҳис кардед ки ҳамин барномаам барои шумо зарурият дорад, барои шумо фоида мебиёрад, барои миллатамо фоида мебиёрад, барои сарзаминамо, шумо албатта дар таги ин барнома лайк мондан ахотир набароред. ё рафиқатон ба делитса кардан гиред, роӣ кунед ки ё рафиқатон, хештаборотон бинед ин чиза баҳра барад. ҳар як ҳаракате ки ману шумо мекунем, агар ки камтарам ки баҳра барад як кас, мо бояд ки ин кора кунем, донем ки як инсонам ки ақаллан тақдираш дигар шудан метавонад ё як фоида мекунад аз ҳамин кори мо бояд ки ҳамон кора кунем. ҳамватанони азизу гиромӣ, ин дафъа мехоҳам ки ҳамин дар ҳамин барномаи чашмаи умед дута чизи асосия гуфта гузарам. ин ҳам барои давлатамо фоидаи калон дорад, ҳам барои халқамо фоидаи калон дорад. пеш аз оне ки дарса сар мекунам, дар ин бора гап мезанам, мехоҳам ки шумо, ман имрӯз ҳозир ман дарс дода истодам дар душанбе, ман ҳамин одамое ки ҳозир пеш ман ба шистагӣ ҳастанд, ино ҳамаашон владелси бизнеса, як бор нишонати бачам, ҳамаи ҳамино владелси бизнесанд. дастотонро бардоред, нигоҳ кунед бачаҳо, салом алейк кунед. мардуми тамоми Тоҷикистон шумо мебинад, аз беруниҳо шумо мебинанд бачаҳо. ва ин беҳад хуб аст. ино ҳамаашон, ман орзу дорам ки ҳамин хел дар қабати ман соҳибкорҳо бисёр бошад, владелси бизнесҳо бисёр бошад, бизнесҳое ки фоидаовар бисёр бошад дар Тоҷикистони мо, дар ватани мо. ино чӣ қадр бисёрша ҳамақа хубай. чиба давлати бақувват ҳамон давлатест ки иқтисодиёти бақувват дошта бошад. иқтисодиёти бақувват ин нишонаи бизнеси бақувват аст. то есть ин ҳосили бизнеси бақувват аст. бизнеси бақувват ин ҳосили кадри бақувват аст, мутахассиси бақувват. а мутахассиси бақувват ин ҳосили халқи ба маърифат аст. ина нигоҳ кунед, давлати бақувват ҳамон давлате гуфта мешавад ки иқтисодиёташ бақувват бошад. барое ки иқтисодиёти давлат бақувват шавад, бизнеси бақувват буданаш дар кор. барое ки бизнеси бақувват пайдо шавад, кадри бақувват буданаш, мутахассисои бақувват буданаш дар кор, профессионал буданаш дар кор. мутахассиси бақувват айна халқи ба илм, халқи ба маърифат. чӣ қадар халқамо ба соҳиби илм шавад, маърифат шавад, ҳама қадар мо мебинем ки охираш ҷамъиятамо дигар шуда рафтан мегирад, ҷамъиятамо пеш рафтан мегирад. барои ин кор ҳар як шахс бояд ки меҳнат кунад. сарфи назар шумо чӣ кора ҳастед, сарфи назар шумо кадом соҳа ба кор мекунед, шумо бизнесменед, шумо муаллимед, инженеред, духтуред, сарфи назар кадом соҳа ба кор мекунед. имрӯз мехоҳам ки дута чӣ гум, муроҷиати ман ҳам дар бораи налог аст имрӯз, ҳам дар бораи тамоми соҳибкорҳо аст. ҳозир имрӯза маслиҳате ки мегум дар ҳамин ду соҳа ба сухан мегум имрӯз. якташ дар бораи налог, дуюмаш дар бораи соҳибкорҳо аст.
муроҷиати ман муҳтарам раиси кумитаи налоги ҷумҳурияи Тоҷикистон Давлатзода Нусратулло Муқимба медонам ки халқи мо беҳад меҳнати хуб карда истодааст. Медонам ки давлати мо шароитҳои хуб бисёр сохта истодааст. муроҷиате ки ҳозир имрӯз гуфтаниам дар бораи чи аст? Ман яке аз шаҳрвари Тоҷикистон ҳастам. Манам инн дорам. Дигар давлатҳо кор мекунам. вақте ки дар дигар давлатҳо мо кор мекунем, ман як соҳаше гуфта мефуромозем, мефаҳмед ҳамаатон мана. Мисол, ман нависанда ҳастам. Китобҳои ман дар тарафи дунё мебарад. Вақте ки ман авторский гонорар ман ба метиҳад, ман ба мепурсад. Ҳама авторский гонорар шумо налогоплательщики куҷо? Агар ки налогоплательщики Тоҷикистон бошед, шумо справка мо ба биёред. Ҳамон справка мо рои ҳамин справка карда шумо ба худатон ба гурзонем, худатон налогатона давлати худатон батиҳед, Тоҷикистон батиҳед. Мисол, ё ки мегӯд ки ё ки мо ҳамин налога вай ба дошта, давлати ҳамон Россия ба дошта, ё ки Америка ба дигар ҷо ба мо ҳамонҷо ба дошта, баъд вай шумо метиҳем, авторский гонорари шумо метиҳем. Лекин ман намехоҳам ки ҳар соле ҳамин налоги ман дар Россия ё дар дигар давлатҳо монад. Лично ман ин чиза намехоҳам. Барои ҳамон мо муроҷиат мекунем баъзан вақт ки ҳамон справка мо барои кунан ё вай ё справка менависанд тоҷикӣ ки вай Россия қабулаш намекунад, ё справка барои ҳамон справка гам бо баъзи вақт намедонам 1001 барьер месозанд, умедвор мешавам, чӣ намефаҳмам ман рости гап. Нек ман шаҳрванд ки ҳастам, ман мехоҳам ки ҳамин налога ман дар дигар ҷо натиҳам, дар Тоҷикистон тиҳам. Ман мисол соли гузашта зиёда аз 1 миллион рубле ман ба гонорар гурзондан, ҳамин 300 000 рубл ман дар Россия мондам. Ин таги $5000 мешавад. $5000 ба мумкин ки бо 20 та муаллима оила каша метиҳад ё 30 та муаллима. Ё ки вая мисол гӯем ҳар як муҳтоҷманда. Мисол инвалида пенсияша метиҳад як каса як чизаша. Барои ҳамон ман дилам месӯзад, гумон мекунам ки ман якта тоқа нестам, ранги ман барои бачаҳо мумкин бисёртар бошанд. Гумон мекунам ки ҳамин муроҷиати ман якта муҳтарам роҳбари кумитаи налог ба нест. Тамоми одамое ки налог ба кор мекунедтон, тамоми шахсе ки ҳамин чи ба кор карда истодедтон, илтимос ҳамин вақте ки ягон кас мебиёдтон, ҳамин шаҳрвандое ки берун кор мекунад, биёдтон гӯ ки ҳамин хел ман ба справка ти, шумо ҳавая тиетон. Аста ҳавая овардан гирад. Ин як сарчашмаи даромад барои мардуми мо, барои давлата мо даромади хуб мешавад. Чӣ ба? Нигоҳ кунед. Ман барин бо бизнесмено ҳаст. Мисол ҳозир ман фақат як соҳаша гуфтам, мисол соҳаи авторский гонорар ман гуфтам. Бо бизнесмо ҳаст. Вақте ки мо дивиденд мегирем, хай баъзе бизнесҳо дивиденд сари вақт намегири, реинвеститсия мекунӣ ки бизнес ба қувва шавад. Не баъзе вақт вақте ки дивиденд мегирем, ҳамон давлатҳо мегӯд ки ҳамин налогата мо дорем, ё ки давлати худат ба метиҳ. Ман мехоҳам ки ҳамона давлати худам батиҳам. ҳамон муддат бам бо ҳамин справкаҳо дар кор мешавад. аз шумо ҳамон справка тиед халқма, халқи мо ҳамона мардуме ки дар давлатҳои бегуна гашта истодааст, вақте ки ҳамон дивидендиша мегирад вай онҷо ба ки бисёр чи ки автоматизатсия шудагӣ, бели бухгалтерия бисёр ҷо ба ки ҳаст ва ё ҳамон дивидендиша биёрад ҳукумати мо ба вай фоидаш мо ба бисёртар мешавад. Ман гумон мекунам ки ҳамин манбарино камаш ба набошад 10,000 та одам ҳаст. Камаш ба манбарино аз Тоҷикистон бизнесмен будаги дар дигар давлатҳо дивидендаша мегирад, аз сабабе ки намехоҳад ки давтоз кунаду кори зиёдатӣ накунад, намехоҳад ки справка биёр, инбар вай биёр, камаш ба мумкин ки $1 миллион ҳамин налоги мо ба даромад мешавад. Ин як чизи беҳад чизи асосие ки аст ки мехоҳам ки ин як сарчашмаи даромад мешавад бо ҳамон пенсионеро, бо ҳамон сағираю кабираю, ҳамон вай ба коргаре ки муаллим аст, духтур аст ки ҳамин қадар ҳамин вақти карантин азобҳо кашида беширо мардум кор карданд. Дуюм чизе ки мехоҳам ки гум соҳибкорою азиз ба соҳибкорою ҳамон мардуме ки берун аз Тоҷикистон кор мекунед, мардуме ки дар дигар давлатҳо ҳастед, дар дигар давлатҳо кор мекунед. Ҳамватанои азиз, салакак баъзе вақт неудобства мешавад ҳамин справкаҳоя гирифтан ё ки вай ҳамин ба танбалӣ накунед. Манам мисол 2 сол пеш аз ин ҳамин 1-2 бор ҳамин справка пурсидам. Вақте ки ҳамин хеле барьерҳо кардам, ман ба мисол ҳамин баъзе ҳамин коргарои налогу справка вақташ барои накардан, коргаром рафтан 2 бор 3 бор надодан, ё ки чӣ гуфтан, ё тоҷикӣ навистан. Манам сари қар гуфтам ки ҳамон ваяке мон ҳамон расиба монданги гуфтам мон расино ба намефорад ҳамин хел. Чунки ки ман баъзе вақт асабӣ мешед, баъзе ҳамин хели мушкило ман. Мумкин ки шумо ҳамин чизо ба во мехӯред, неки ман гумон мекунам ки ману шумо бояд ки ин чиза фаҳмем акун. Вақташ омодаги ай. Ману шумо бояд ин чиза фаҳмем ки як одам ин давлат нест, як одам ин миллат нест.
ба сабаби якта ҳамун коргари кумитеяд ё вай ки мекунад ки шумо ба мумкин вай сухан шумо нафаҳмед ё ки дигаргунӣ шуд ё ки дилнишин накардед якдигар ба сабаби вай аз ватан даст накашедтон. Ҳамаотон агар ки ҳама мо ҳамин кора кунем, ман гарантия метавонам ки камаш ба 100 миллион доллар бо буҷети мо ба дохил мешавад. ин фоидаи халқи мо ҳаст. ҳамина шумо серавно дода истодетон давлатҳои бегона ба серавно ҳамон налога дошта баъд шумо ба дивидендҳотона додан аст бизнесотон ба ҳава шумо ҳаминҷа биёред шумо ягон чи бой наметиҳед ҳава чием ҳамонҷа ба додан ва давлатҳо баробар пешрафтага ватани худмо пешрафта беҳтар ку шумо ягон чи бой наметиҳед абсолютно ягон чи не ки худо ватани мо ба биёд ҳамон чи вай беҳтартар вай хубтатар чибаки гандаю нағз имрӯз агар шумо мошинсавор бошед дар давлати бегунам ки вақташ ба кӯчи ҳамин сарзамини ҳаминҷа ба калон шудедон ҳаминҷа ба ҳамон муаллиме ки шумо дарс дод шумо доно шудед шумо тавона шудед имрӯз ҳавай пенсионерай ҳамон муаллимам ки имрӯз пенсионер аст ки ҳамон пенсияш мумкин ки зиндагиш нагузашта истодай шумо бовар кунед ин гапи ман шӯхӣ нест бояд ки ману шумо фаҳмем ману шумо бояд ки дилсӯзи ҷамъият бошем ин ҳамин хел буданаш дар кор қоидаи ҳаёт ҳамин хел аст зиндагӣ мазмунаш ҳаминай ина ягон кас пределат кардан наметавад дигаргун кардан наметавад ману шумо бояд ина фаҳмему ҳамона қабул кунем қабул дорем мумкин суханои ман бисёри шумо боз маъқул намешавад вай кори шумо вай фаҳмиши шумо баъзе шумо ба ақли шумо ҳамон вай кори шумо ҳамон не ки ман гумон мекунам ки мо ҳамамо бояд ин кора кунем чӣ мамун даромадотуна дивидендҳои налоге ки дивиденд медорад дигар давлатҳо ба ин гуфтаги ман фақат барои ки барои ҳамон бизнесменое ки бизнес дорядтон чӣ доред дар дигар давлатҳо серавно шумо ҳамон налога дивиденд доданед дигар давлатҳо ба агар кава шумо ҳаминҷа саҳлакак ҳамин як бор ё ду бор меҳнат кунед ҳаминҷа справка гиред бурда нишон диҳед ки ман налогоплательщик Тоҷикистон ман намегум одамое ки шумо гражданин Тоҷикистон набошед ман ҳечи гуфта наметавонам шумо гражданин Россия Канада Америка бошед вай гапи дига не ки вақте ки шумо паспорти тоҷикӣ доред гражданин тоҷикӣ доред вай шумо мепурсад албатта мепурсад шумо куҷо ба налогатон метиҳед шумо агар гӯед ки ман мехоҳам ки ватани худам батиҳам шумо ягон кас препятство кардан наметавад овардаед ҳамин давлати худам тиҳед вай беҳтар. Сеюми муроҷиати ман тамоми бизнесменое ки ҳаст дар худи Тоҷикистон кор мекунанд дигар ҷоҳо ҳамватанои азиз манам бисёр одам мепурсад маълим чӣ хел кунам ки бизнесам соз шавад чӣ хел кунам ки бизнесам пеш барад ҳамин ҳаёт қонуни худаш аст ҳамон қонун агар ки шумо итоат кунед кортон пеш мерад ноитоат накунед кор пеш намерад чӣ хел кардан дар кор чӣ хел якум тозакор шавед покизакор бошед ҳалолкор бошед ин беҳад зарур ин чӣ гуфта агар тозакор бошед покизакор бошед ҳар як коре ки мекунед ҳамон ин сарфи назар кадоми соҳаи ҳаётатон баҳай ҳамона таҳти роҳбарии ҳамин қуръон кунеду ҳам суннат кунед агар шумо ҳамона худатон ба руководители кори худат то есть раҳнамои кори худатон ҳамин қуръона кунеду суннати пайғамбара иншоалло ки кори шумо пок мешавад даруни беруни шумо тоза буданаш дар кор ҳалолкор шавед ин якум коре ки ёд гирифтан дар кора тозакоре вақте ки одам ҳамина фаҳмид под руководство ҳамин священникинига суннато кор кунад кораш якдам ба пеш мебаравад дуюм коре ки кунед профессионална кор кардана ёд гиред профессионална кор кардан дар кор чӣ хеле ки пештатар мекардед ҳамин қадар результат ба овард ин зиёд результат наметиҳад ҳамин гуфтаги чизам ҳамин қадар результат ба овард ай зиёд результат наметиҳад мисол 10 сол кор кардед ё 15 сол ё 20 сол бисуратон ҳамон соҳае ки кор кардед студед ҳамон ба овард ҳамон илматон ҳамон ба овард далчи агар профессионал нашед аҳва зиёд шудан намешавад профессионална кор кардана ёд гиред ман чанд вақте ки мана мисол ҳамин Америка Европа дигар ҷоба ки мегардам мебинам у нас берут на работа своих а они берут профессионале ин чӣ гуфта гап тоҷикиш ваё профессионала мегирад кор мекунад аммо ба айни худи бошад ба крайни мере дузи камтар мекунад мегӯем ё ки проблемаш камтар мешавад мегӯем на самом деле агар ҳамто диққат карда буред ини худитона гиред ҳамонаша ки профессионал шудан метавад ё ки профессионал ҳаст онеш ки профессионал нест нагиред кор ба қатӣ вақт ҳамон хештабор ё рафиқатона монед агар не хеши нотавонеме ки кор ба мегиред банкроттон мекунад азобтон метиҳад барои он дуюм чизе ки мехоҳам ки фаҳмед профессионална кор кардана ёд гиред ин яке аз беҳтарин чизи асосӣ аст профессионална кор кардана ёд гиред
سیومین چی закон کار کنید. همه کاری که میکنید قانونی کار کنید. از قانون یگان بار بیرون نبراید. همه کارتون قانونی کنید. ممکن که شما همین نالوگ و دیگه چیزا میگریزیتون، همین گریختنتون ممکن یا $5000 اکونوم میکنید یک سال با یا 20000 نمیدونم میلیون اکونوم نمیکنی یگان تو. من اینو توش نمیدونم. یگان تا میلیون اکونوم نمیکنی. همین گریختن نالوگ و گریختن چی 5000 20000 30000 یا 50000 اکونوم کنی انگا зато چیز بوی میتی از دست میتی возможности компанията милиардни кардана. من خلاصه با اومدم که وقتی که بسیار آموخته بر اومدم دیگه کمپانی دنیا، خلاصه با اومدم که کدوم کمپانیا میتوند که 100 میلیون 200 میلیون میلیارد نشدن. همون کمپانی که правильно کار کرده استودای. من مثال از کجا این چیز من فهمیدم. منم گرفتم و دو سه تا بیزنس پلانو کردم، خواستم که інвестора خوب بنشوندم. інвесторам بود 140 میلیون با، دیگرش بود 300 میلیون دلار با. من پیشنهاد کردم. از سببی که بعضی چیزها سری وقت 2 سال 3 سال 5 سال упаковка کرده اومدگی نبود، правильно کارو سری وقت شدگیش نبود، отказ کردن. با خلاصه با اومدم که کدوم کمپانیا бақувват میشه، کدوم کمپانیا با інвестор میبیاد و با حضور پول مونده میبرود. چی با تاجیکستان با інвесторو میبیان، همه قدر زحمت میکشد. می حکومت ما 1001 تا میرو فورمو تشکیل میکنن. інвесторو میبیان یک کپیک نمیمونن. یک کپیک نمونده بر اومده میبرند. چی با؟ وای اینوستیسیه که مثال کون طلا یا کون چیزا بمیشد و اینوستیسیه نه. و просто خریده برفته استوده. و من اینوستیسیه حساب نمیکنم. چی با؟ چی با که اینوستیسیه نه؟ ما این فروختن لوبوی من میتویم. لوبوی من کندن فایده فروختن میشد. و اینوستیسیه پشتی نه. بسیار بیزنسمنای ما پروژه میخواد کند، چی خواهد میخواد کند و یا نمیبیاد. چی با؟ چی با که همون بیزنسای ما پریاد ندارد. بیزنس های ما ریال نیست، سیستم ندارد و اینوستر میترسد. برای همون من گفتنیم که چی با شما اگر که خواهید که همین بیزنس هایی که شما دارید، همین اینوستیسیون کلیمات، مقصد من چیه؟ در جامعه ما، در همین توای ما، فرمت جامعه ما، اینوستیسیون کلیمات فقط بیزنسمن ساختنش در کار. چی با که این کی به در کاره؟ شما به در کاره. اینوستیسیون کلیمات اگر شما روی همین کاغذهای و گرفته بینید، قانونای ما گرفته بینید، قانونای تاجیکستان بسیار قانونای خوب داریم. باور کنید بسیار قانونای خوب داریم. من دیگه دولت‌ها بسیار گشته دیده هستم. ما در قانون ما بسیار قانونای خوب داریم. نه که مردم ما همون قانون با یا استفاده نمی‌کنه یا باور ندارد. چخیلی که می قرآن میخواند و نه که زندگی با دیگه خیلی زندگی میکند، کوچه به من برات دیگه خیلی میکنه، همون قانون میخواند و بسیارش اطاعت نمیکنه. برای همون گمان میکند که اینا کردن قین، اینا کردن نمیشه. نمیشه. چی نمیشه؟ یک کس کند، دو کس کند، سه کس کند، 5 کس کند، آستا جامعه ما شدن میگرد. ما همین درسمو با همین مقصد داده استودیم. با همین مقصد میبیام تمام وطن با همین مقصد که همین کلیمت این همین اتمسفر محیط همین وای دیگر شود. محیط سرمایه گذاری، محیط اقتصاد ما اینا کردن ما در کار. اینا همه وظیفه دارست که کند. چون که پگاه فردا پیش ما فرزند با همه من و شما جوابگاریم، پیش همه با جوابگاریم، پیش ملت با پیش وطن با همه ما جوابگاریم. اینا من و شما باید که کنیم. این یکی از چیز بهترینه که من شما گفتن هستم. حرکت کنید که ها بالانسировать کرده ум نکرده، حرکت کنید که налогатуна те налогатуна компаниятуна حرکت کنید که белекати کار کنید، چورن بوقت کار نکنید. آستا по белому کار کنید. با تکرار میکنم برای 5000 10000 20000 30000 اکونوم میکنیدون نه که کمپانی میلیارد نساختن با شانس بای میتید. این فکرانه کمبغلی این همین فکرانه که همین چی گم شما با که من نفهمم فکرانه هست که آدم گمان میکند که من مثال این بمونند دهقانی هست که دهقان از تخم دزدی میکنه. از تخمی که زمین بمیشنوند با جای که همون 1 هکتار به مثال گویم اگه که 200 کیلو باید شنوند میگوید بیا همین 50 کیلوشنم بسشه و شما زمین فریب که کرده زمین شما حاصل نمیتید. من اینا образ دهقان قطعی گفتم، شما باشد образ بیزنسمن. همون ساحه خودتون بیزنس همین کارا نکنید. تازه کار کردن یاد گیرید، прозрачно کار کردن یاد گیرید، قانون قطعی کار کردن یاد گیرید. بعضی شما از میگوید که معلم تو اینجا بیزنس نداره، برای همین گپ میگی نه منم دارم، من کرده استودیم، من میکنم، من همین کارا قانونی میکنم. برای چی؟ برای که میخوام که اینجا من میلیون اینوستیسیون بیارم. برای من همه کارا من فوندامنتال نکرده میرم.
ин беҳад зарур. Агар шумо хоҳед ки действительно ҳамин хел шанс пайдо кунед ки инвестиция пайдо кунед, шанс пайдо кунед ки кортон пеш равад, ин кора кардан дар кор. ҳамин хел кунед, кортон нақд шуда мебаравад. аз налог нагурезед. чиба ки ин риск анамон камбағалоай. шумо ҳозир ҳамин рӯз агар равед ки бинед ки интернет ба рафтаги шумо рафтаги сағиру кабир аст ҳамонҷоба. представед кунед ки ҳамонҷоба камтар хӯрока харида овардан. тасаввур кунед. шумо метавонед ки ҳамонҷо як коробка хӯроки ва дузед. як коробка сок астме, ёки як халта гурунҷ астме, ё як халта орда. шумо метавонед ки ҳамон дарони ҳамон интернет диданед ки ҳама сағираю кабир истодааст, ҳамон як халташа дузида хунат бурдан. метавонед ҳамин кора кардан. анамон вақте ки налог мегурезӣ, анавай дузе ҳақиқамуноай. анамон инвалиду, пенсионеру, ҳамин хело бисёрай. ягон вақт ин кора накунед. мо бояд ки ин ҷамъията тарбия кунем. ҷамъияти мо личид кардан дар кор. балнояш хеле бисёр, фикраш хом, дилаш ганда, нияташ пок не, худаш ҳамин хел гуфта гашта истодай. агар ки шумо дигар намешавед, як рӯз на як рӯз дар ҳамон нафсатон меғутед. одам ғарқ мешавад дар гуноҳаш. ғарқшавӣ як обба нест. одам як рӯз на як рӯз ғарқ мешавад дар гуноҳашу, дигар зиндагиша дигар кардан наметавад. чунки ҳама қадар ҳама шикастагиҳои зиндагӣ зиёд мешавад ки дигар шудан наметавад. шумо ғарқ мешавед камбудиҳои худатон ба, характери худатон ба. як рӯз на як рӯз дар роҳи нафсатон ғарқ мешавед. одами бадрашк як рӯз дар рашкаш ғарқ шуда мемурад, аз бахташ аз даст метиҳад. одами баднафс нафсаш ба ғарқ шуда мебаравад. баъзе шумо мумкин тоед гӯед ки хай ман налог метиҳам, неки ман мебинам ки ҳамон коргари налог ё коргари ҳукумат вай беҳичи мошин соҳиби мошин шуда гаштааст. аз куҷо вай оиле ки вай? мана гӯш кун, гӯри ҳар ки ҷудо. пеши худованд ба ҳар кас карди худаш ба худаш ҷавоб мегӯд. судид накун дигароя, худо медонад. ҳар боре мана мепурсанд одамо, мегӯн ки шумо ин хел маслиҳат метиҳед, ман кунам, ман ба туре намегирад. ман мегӯм бачам худо медонад. ту бояд дигар шӣ, ман бояд дигар шам. ҳама дигар кардан ба меҳнат накунед, худатон дигар шавед. агар ки шумо ҳис кунед ки фаҳмед гуфтаги мана, худатон дигар шавед. фикри дигаро накунед. дигаро як рӯз на як рӯз худованд худаш инсоф диҳад. худатон барои ҳамин ободи хизмат кунед. баъд мебинед ки пеш ба рафтан мегирем. имрӯз ман ҳамин шогирдҳои ман бизнесменам, ман ҳамин пеши мана гӯш карданам. ман гум мекунам ки як рӯз на як рӯз манам фахр кунам дар бораи шумо бачаҳо. ман орзу дорам ки шумо қабати ман ба бизнесмен шавед ки вақте ки ман инвестор мебиёрам, як чи биёрам, реални бинам ки бизнеси шумо соответствен мекунад. чи ба инвестор намебиёд? 4 барьер дорад. ҳамин 4 барьера ман шумо нест карданамон дар кора. якум барьере ки ҳаст, систематон сохтагӣ нест. вақте ки шумо систематон сохтагӣ нест, вай инвестор беақл нест. одаме ки пулдор шудагай, вай азоб кашида пулдор шудагай. вай медонад ки кадом ин бизнес пул гум намешад, кадомаш ба система пула гардонда дода метод. унҷиба ҷор ёрушиносбозӣ нест, рӯи хотире вай кунам нест. ин хеле гапо нест унҷиба. хай рӯи хотире тағош кун, хай ин бачи нағзай, ин намозхона, ин гапо нест пеши инвестор ба. инвестор мани шумо на хешта борем, не он касе. якум коре кан система сохтан дар кор. дуюм қонуни кор кунед. қонуни кор кунед, инвестиция овардан осон мешад шумо ба. беҳад осон мешад. арӯи қонун кор кун, нишон дода метои кората нишон дода метои, идеята нишон дода метои. ва чотка вақте ки во дид ки ту правилна кор кардани, ҷун гуфта ту дастгирӣ мекунам. ман медонам ин чиза, ман ина дидам ин чиза. тамоми ҷо ба дигар давлатҳо ба дидам ин чиза. сеюм кадри ба қувват надорем. вақте ки во мебарод, ба хотирам бай якта инвестор мана гуфт ки ман гуфт 6 моҳ будам Тоҷикистон, ман гуфт ягон проект наёфтам ки влажит кунам. чӣ ба гумага? Қазоқистон бовожа влажит карда, заводи фармасевт сохт. ҳамон одам 6 моҳ гуфт Тоҷикистон будам. ягон проект наёфтам ки гуфт влажит кунам. ман гуфтам чӣ ба? мегӯям ки чӣ қадр пул рай проект? мегӯ не, вай одамо фақат мехоҳад ки пули туя гирад, ва ё бизнес кардани не.
ва фақат мехоҳад ки ту инвестор не, ту спонсор бошӣ. Спонсор дига спонсор медоне ки спонсор ҳамоне ки ҳам ту пул метия бевазврат. Одам мегӯяд ва ё ба инвеститсия дар кор не, ва ё ба спонсор дар кор. ҳозир замодам Қазоқистон фармасевтик сех сохта истода. Сохта на уже. Ин гапои ман шӯхӣ нест бачо. Сеюм чӣ гуфтам ман шумо ба? Кадр. Кадрои бақувват профессионал қати кор кунед, бас аст ин додари зану, додари шу, додари хешу табора ҷамъ кардан. Бас кунед ин кора. Ин хел ба пеш наметоед, компания сохтан наметоед. Додартон ҳамон ҷо бимонад ки ҳамон кора фаҳмад. Ҳамон кора намефаҳмад, намонедаш. Наоборот, ҳамон бизнеса созеду кам-кам ёрдамаш кунеду, қаттеш ёрдамаш кунед туй кунад, ёрдамаш кунед хуна кунад, ёрдамаш кунед мошинаш гирифтед. Вай беҳтар. Чем вай гирифта қаттитон, вай тот ҳамон кора кардан, шумо ҳам азоб, вай бам азоб. Шумо профессионал акове, кадри профессионал тайёр кардан дар кор. Сохтан дар кор, кардан дар кор. Чорумин чи? Технология. Технология қати кор кунед. Технология навтарина биёред. Тамоми ҷоба. Беҳад зарур аст ки инноватсия, технология. Шумо бояд ки ҳамон кори пешан кардага дига хел карда наша, ёд гиред. Инноватсия овардан дар кор. Технология овардан дар кор. Ин беҳад зарур. Технологически компания шед. Вақте ки ҳамон инвестор бинад амин чизҳоя, якдам ба шумо ба дастгирӣ мекунад. Чиба ки мо шароит дорем барои ин ҷамъият пеш бабурдан. Мо шароити хуб дорем. Не ки аз сабабе ки кадр нест, бисёр коро қим мешад. Ман худам бизнес карда дида истодам. Чизе ки дар дига давлатҳо дар 2 маҳ ман мекунам, инҷа ба 1 сол ба шуда истода. 1 сол ба. Инҷа ба модели кори ҳамин хел будааст бачаҳо. Рас ҳамин хела, ҳамин хел кардано мо дар кор. Аз баҳри мақсад буромадан дар кор не, дилшикаста шудан дар кор не. Баъзе чи медленно мерад, баъзе чи дер мерад, баъзе чи гум сари вақт намешавад. Ин гуноҳи ягон кас не. ҳамин муҳит ҳамин хел шудагӣ. Значи ҳамона аста карда тестатар ҷунбида пеш барафтан гиред, ин ҳамин чи муҳит ба вилоят мекунад. Ангура дида ранг мезанад. Ин ҳамаш дигаргунӣ ба мебиёд. ҳамаш дигаргунӣ мебиёд. Барои ҳама қадар ман орзу мекунам ки ҳами шумо бизнесмени хуб шавед. Ҳамватанони азизи гиромӣ, чизе ки сухане ки ҳозир ин гапа мегӯм, фақат ба як мақсад ин гапа ман мегӯм. Ба мақсади пешравии ҷамъияти мо. Ҷамъияти мо дигар шуд, ҳаёти мо дигар мешад. ҳама ба осон мешад зиндагӣ кардан. ҳамин 10 солаи оянда, ин як 10 солае ҳаст ки бовар кунед 3 баробар ё 5 баробари 30 солаи гузашта результат метиҳад. Ман мехоҳам ки нафаҳметон шумо. Ҳамин 10 солаи ҳозира мумкин 5 баробар, 10 баробари 30 солаи гузашта натиҷа тиҳад. Чиба ки халқи мо уже дига шуда истода, фаҳмиш ба омада истодааст. Худи дунё дига шуда истодааст. ҳамин чи вақташ омад, худо хоҳад нағз мешад, акун беҳтар мешад. барои ҳамон агар ки шумо дилсӯзи ҳамин ватан бошед, анамин записа тамоми ёр рафиқат барои кун, тамоми бизнесмен барои кун, тамоми ёр рафиқат ки берун давлатҳои берун ба кор мекунаду дивидендашо налогша дигаро ба доданай ва барои кунетон. Ино як дастгирӣ шавад ватанамо ба. ҳамин гапа мегӯм ба умеде ки умед дорам ки ман барин шумо ояндаи ҳамин ватан ба бовар доред. Умед дорам ки ман барин ранг шумо меҳр доред барои ҳамин миллат. Надошта бошед, си равно як рӯз на як рӯз пеши виҷдонатон ҷавобаша метиҳед. Барамон лайк кунед, комментарий ба нависед мининаотона. Хуб, дарсоба иштирок кунед, бед хонед, профессионал шед, корхонаҳо созед. Агар ки 100,000 та корхона инҷо шавад ки ҳамин ақаллан 10-таги ҷои кор дошта бошад, якдам ба иқтисодиёти мо пеш мебаровад бачаҳо. Мо бисёр чизҳои хуб дорем. Мана мисол даже ҳамон меваю сабзаводе ки мегӯем дорем, ҳаваям ҳаҷм надорем, объём нест. Ман анализ карда баромадам, як гала ҳаминҷо ба холодильникҳое ки кардаги ҳастанд гирду гӯшаи канори Тоҷикистон холиянд. ҳаҷм нест. ҳама мардикор нашавед, ҳама мардикорӣ накунед. омада ҳамин кор фармида кор карда даромад созед ҳамин чиз. Наметонед кардан бед дарсоби ман нишон метам. Ман лично ёд метиҳам. Ман умрама ҳамин ба бахшидагӣ, ман ҳамина карда истодиам. Барои ҳамон омада кардано мо дар кор. ҳамватанони азизу гиромӣ, умедворам ки аин суҳбати ман як чи баҳра гирифтед, як чи фоида карданед худатон ба. худо ҳофизи шумо бошад. 100 сола шавед. салом дӯстон, аз сабаби серкории чандин корҳоро фаромӯш кардем ва аз хотир ҳам баромад. бисёриҳо мехостанд ки филми ҳуҷҷатӣ кунанд, яъне ки документальни филм мегӯянд. ёд буд, яъне ки падарашон гузаштааст, модарашон бародар ҳар касе набошад, филмҳои ҳуҷҷатӣ месозем. ё ки зинда ҳастанд дар ҳаёт,
тарҷумаи ҳолашон як филми хотиравӣ оилавӣ аст ки танҳо барои шумо мешавад. Аз ин сабаб тӯли 1 моҳ вақт ҷудо кардем ки метавонем бо шумо ҳамкорӣ кунем. марҳамат, шумо метавонед акнун дархост бикунед. филмҳои ҳуҷҷати падар, модар, волидан ва ҳар касе набошад. зимистон буд, ҳаво сард. писарчае ба дунё омад ки бар ӯ ном гузоштан муҳаммадҷон. бо чунин падар, бо чунин бобо, ҳар ки наку ном зист, кас ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм.